тамошобинони азиз, нигоҳкунед балғоқ шо беҳад рангои фасон 180 сомони дубайский. Агар дар кор бошад нависед, доставка дорем. Ҳозир хостам барои шумо рангоша як ба як нишон дидим, барое ки ҳама намудаш омадагии рангош. бинед чӣ қадар рангои фасон. Болошам ва мрамори тозаи якум сортай. Қисми поёнишам амхе двухсторонная шарф. Двухсторонный шарфи дубайский. 180 сомони. Марҳамат нависе, доставка дорем. Ласои турецкий дӯстони азиз, бинед чӣ рангои хушрӯ. Сангошон тоза якум сортай. 75 сомон. Бинед чӣ хушрӯ. Ана бад ҳастана ин намудош. Ино 80 сомон. Марокко. Ана ин намудош якум сортош. Аз ино ма 55 сомон аям видео кадаги ҳастам. Касоне ки пайваста мисол видеои моро тамошо мекунам медонам. Ино ҳамаш румол. Марҳамат, доставка дорем, нависед. Ана иноям амхе 75-80 сомон нархи донаш. Аз анаи шарфо бо сабзи баланд шамондиам бинед. Аз 180 сомона.